салом мо мегӯем аз телевизиони салом. Ман дер боз во мехӯрда будам бо шумо мухлисони азиз. Имрӯз барномаи КАНДАТА ЗАН инак давом дорад. Ман дида истодам ки мухлисони мо бисёранд, лекин бовар кунед манам интизори шумо будам. Барои чӣ дер боз ин барнома сабт нашудагӣ буд? Барои он ки обу ҳаво, ана ҳамин борон, ана ҳамин намнокӣ, пашача, офтоб бениҳоят ба мо чӣ гӯям халал расонд. Барои ана ҳамин мо камтар дертар баромад кардем. Лекин ман боварӣ дорам ки КАНДАТА ЗАН барнома ин аз ҳама барномаи беҳтарин. Мухлисони азиз, имрӯз мо дар боғи Камоли Хуҷандӣ ҳастем. Бахшида ба байналхалқии ҳифзи кӯдакон. Имрӯз ҳама консерт дорад, ҳама баромад дорад. Имрӯз умуман ҳама ҳофизо, артисто ана ҳаминҷоба суруд мехонанд, намоиш медиҳанд. Лекин моям боварӣ дорем ки имрӯз дар ҳамин ҷо як бозиҳои худамонро бо шумо сар кунем. Ва ман дида истодам ки инҷоба бинияд бисёр одамо ҷамъ шудагӣ. Ҳозир ягон киса ҷамъ мезанем барои он ки барномаи КАНДАТА ЗАНро оғоз намоем. Рафтем. инак оғоз мекунем. Ҳозир ман дар ин ҷо яке аз дӯстони худамро дидам. Мебахшед, мумкин мешумоед? Ин касам ситораи ҳаҷ ҳастанд. Ассалому алайкум. Мирзо Хуршед аз таҷик шоу. Бале, дорӣ? Ёфтама? КАНДАТА ЗАН гӯеда ку ман ба ман ёфтам? КАНДАТА ЗАН. Саломат бошед. Мирзо Хуршед, имрӯз хеле ки дида истодед мо барномаи ба КАНДАТА ЗАНро сабт карда истодем. Барои ҳамин ягон одам бисёр шумо шарм доштед не? Шарм надоред? Привично фақат ман ҷояш монда будам. Ҳозир ман интерфанда. Биёрам шаълиш мекунем ҷомоя. Ана. Нормал. Мирзо Хуршед, ман чӣ гуфтанем? Мо ин барномаи тамошо мекунем. Ҳамин якта майдача бозиҳо мо ҳай. Ту розимӣ? Чӣ хел бозӣ? Бозӣ хел не. Мирзо Хуршед. Хеле ки ман медонам ту нағз мебинӣ ин чиза. Ту бисёр ин чизро мехӯрӣ ва хунукак мешидем. Мирзо Хуршед, фаҳмидӣ? Дар бораи чӣ рафт гап? Знаю, мороженое. Мороженое. Бале. Ман дидам ки ту спортсменам ҳастӣ, Мирзо Хуршед? Спортсмен. Хай не, ин трудовой мазоли. Мегузарад? Лекин ана ҳамон мороженое, Мирзо Хуршед, ту 10 приседаниями, 20 приседаниями, чӣ қаба ҳамин хӯрда тони шуд? Ҳамон приседания кара, ҳамон мороженое хӯрда надакор. Одновременно. Приседая и ты ешь мороженое. Как? Хорошо. Маляш? Ты согласен? Ну, ҳозир мебинем, согласен или нет. Ман ҳаҷатам буромада. Ман просто ин передача бинам, ҳамун пул додостон, ман бицем мешад. Мирзо Хуршед, барои он ки моям коллеги ку кам-кам, бепул намешад? Не, давайте хуҷанский вариант накунем. Маляш. Набошад? Хуҷанский вариант намешад, а? Исфаринский че? Давай. Не, намешад, а? Посмотрим. Шуд гап не. Агар ту мороженое хӯрда тони, 30 секунда хӯрда тони, ман туба 5 сомон медиҳам. 5 сомон? Кам ме? Конечно. Ай чи? 5.5. 100 гӯед? 100? Килои бозӣ шавад, илтимос, мо имрӯз барномаи бахт мекунем. Мирзо, ҳозир ту дидоси ки ҳозир кризис. Ҳозир ҳавоям биен кризис шудааст ҳаво. Мо дербоз омодагимо не бозӣ карагимо не барои чӣ? Обу ҳаво халал расонми? Якумаш. Дуюмаш маблағ набудми? Сеюмаш сони. Ам хел шуд? Ам бо Мирзо Хуршед, аку ту тарафи мо 10 сомон малаш мана. Не кам. Гулем чӣ? 10 сомон кам ар яъне якча мороженое. Не, ваҳо намепурсидагӣ. Ваҳо поддержка ҳайку охи инсонанд. Мирзо Хуршед. 20 сомон. Бо мороженое мехӯри, хунукак мешӣ. Не, ман просто аҷо рафтим ужин кардем, ганда қимат фромад. Атала ҳамон пули ужин. Ту аку ҳамон пули ужина мо ки кор мекарди, не ди аку. Атала нисфаш бурод. Нисфаш чанд пул бихӯрдитон? Нисфаш 50 сомон. Не, ани бачаҳо барнома бас мекунем. Не, сами бардоред. Не стоит, 20 сомон бе. Мороженое мехӯрдиго ҳайми? Так, Мирзо Хуршед, 20 сомон нормальный. Бо вай ҳаст. Бо чӣ мегӯям? Призам ҳаст. Приз аҷоиб чиз. Ту ба бастаяна вай чиз дар кор мешад. Аниқ.
20 сомон сали кам. Сали баланс кунед. 20 нормально. Сали баланс кунед. Бё, 20 сомон. 20 сомон. Давайте. Так, Мирзо Хуршед розы шуд. Озер мо дақиқа Как на тонам чи? на тонига 20 сомон ту метид, я Хуршед? Шуд хе бошад мала. Так, исто. Озер мо дақиқа сар метим. 30 секунда сар метим. Баъд ту шишта хеста мехӯри ана ҳамон. Шишта хезма мешуда? Сали ҳам ту Сабташдо ин мороженое намешад намегунҷад. Як тараса. 3, 2, 1. Рафтим. О, нормальный. Нормальный. Вақта толи хай. Вақта толи хай. Мирзо Хуршед, касал нашивӣ шуд. Бе қулдоси ба. Барои 20 сомон Мирзо Хуршед аз таҷик шоу нормальный кор кард имрӯз. Ишчиҳои соф Мирзо Хуршед. Гулит ба дар намонад. 29. Си, манам си. Мо ягон ханҷам ваймон нест. Честно шуд, бе? Мороженамон. Честно, де сали? Мороженамон. Дидозимон. 150 грамм мороженое наход ту шишта хӯрда натонӣ. Ман сер будам просто. Мирзо Хуршед. Ин мороженое. Вид ҳадмо армлесин ту бро, э? Озир Мирзо Хуршед ман ба чӣ досос мегӯяд, не? Визов досос ози. Хеле ки мухлисони азиз дидед, анами Мирзо Хуршед аз таҷик шоу анами мороженое 150 грамм хӯрда натонист ва имрӯз хеле ки худаш гуфт ин ози сер омадагӣ. Агар сер намеомад, мумкин як се порт мороженое хӯрда мешуда. Тоғриё, вай нисфша хӯрдам, тақрибан 10 сомон метидни? мо туба дига ҳарчи метим Мирзо Хуршед. Мо гуфтем мо туба туҳфа метим. Туя бетуҳфа мо ҷавоб наметим. Ана ҳамҷаба ҳозир мо аз телевизиони Салом, ана ҳамин йогурт аз молочная радость, аз спонсори барномаи мо, туба ана ҳамин йогурт сел. Ин значит чӣ? Йогурта мехӯрӣ, бо ба қувват мешӣ, сони ин дафъа мороженое ҳамаша хӯрда метавонӣ. Надеюсь, ина ман бемалол хӯрам мешуда? Бемалол хӯрда. Не. Инак Мирзо Хуршед, чӣ гуфтаниҳое доред барои телевизиони Салом? Нигам нест, раҳмат. Хай мана бозӣ нағз баровардиам. Рости гап ман якум бор иштирок мекунам ин бозиро. Хай нашуд, рости гап намедонам чӯе, ё агулбор бича таҳсидам ман намедонам. Не, Мирзо Хуршед, ту давом медиҳӣ, мо бо махш мекунӣ. Дига барнома ба албатта иштирок мекунӣ. Обязательно. Мирзо Хуршед, раҳматҳои калон барои иштирок. Раҳмат.